салом дӯстон, дар ин видео мо ба шумо секрети асосии пулро мекушоем. Секрет дар чист, ки баъзеҳо пули зиёд доранд ва баъзеҳо надоранд. Чаро баъзеҳо пулро дуруст истифода мебаранд ва баъзеҳо не. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки баъди тамошои ин видео шумо метавонед ҳолати молиявии худро беҳтар сохта мутахассиси ин соҳа шавед. Бизнес TG тақдим мекунад. ин хеле осон аст. масалан, ҳар яке мо рафиқе дорем ки ягон соҳаро хеле хуб мефаҳмад. фарз кардем футболро, танҳо футболро. барои он ки ин шахсҳо қариб ки ҳамаи бозиҳои футболро тамошо мекунанд, дар ҳамаи гурӯҳҳои футбол обуна ҳастанд ва аз ҳамаи навовариҳои футбол бохабар мешаванд. аз ҳамин сабаб онҳо футболро хеле хуб мефаҳманд. ва чаро мавзӯи футболро ба пул иваз накунем? бояд дар нақши асосии хаёлоти мо мавзӯи пул бошад. мавзӯи футбол неву мавзӯи пул. барои он ки футбол ба мо даромаде намеорад, бояд ҳар яке мо мавзӯи пулро иваз намоем ба мавзӯҳое ки ба мо фоидае намеоранд. мо бошем ба муҳокимаи дигарон, муҳокимаи сериалу филмҳо, сарф кардани вақти худ дар сомонаҳои интернетӣ ва ба корҳои беҳуда машғулем. агар дар ҷои корҳои беҳуда мавзӯи пул ва молияро омӯзем, фаҳмиши мо дар ин соҳа баланд гардида дуруст истифодабарӣ ва чӣ гуна зиёдкунӣ пул ба мо маълум мегардад. ин аст сирри асосӣ. ба воситаи ин сир одамони зиёд бойгариро соҳиб шуданд. барои одамони бой мавзӯи пул дар ҷои аввал меистад. онҳо ҳамеша дар атрофи ин мавзӯъ ҳарф мезананд ва ин мавзӯъро рӯз то рӯз пурратар меомӯзанд ва чизҳои омӯхтаашонро дар ҳаёт истифода мебаранд. ин шахсон аз хато кардан наметарсанд, зеро онҳо медонанд ки инсон дар хатогиҳои худ зудтар роҳи дурустро меёбад. ин аст сирри бойгарии онҳо. агар шумо ин мавзӯъро омӯхта дар ҳаёт истифода баред, шумо ҳам метавонед бойгариро соҳиб шавед. хатогиҳое ки бисёри одамон роҳ медиҳанд, ин рад кардани ҳамаи донишҳост. донишҳое ки ҳолати молиявиро боло мебардоранд. ва ин одамон ҳамеша дар ҷустуҷӯи сирре ҳастанд, ё ин ки нақшаҳо ва стратегияҳоеро мекӯбанд ки сатҳи зиндагии онҳоро дар муддати кӯтоҳ ба монанди шахсони миллионер баланд бардорад. аммо ин хел сирру стратегияҳо вуҷуд надоранд. онҳо инро намефаҳманд. одамони бой бошанд инро хеле зуд дарк карданд. онҳо дар аввал худашонро идора карданро омӯхтанд, баъд дуруст истифодабарии пулро ва пулро маҷбур карданд ки ба онҳо пул биёрад. шахсоне ки ин се роҳи асосиро намедонанд, маблағи зиёд сарф мекунанду ба бизнес тренингҳо мераванд, то ки секрети бойгариро ёбанд, вале дар ин тамоман секрете нест. шумо ҳатто чизҳои оддиро қабул намекунед ва шунудани ин суханҳо ба шумо хандаовар менамояд. одамони бой бошад, инро ҷиддӣ қабул карданд, аз рӯи ин гуфтаҳо амал карда бойгариро ба даст оварданд. чӣ хеле ки онҳо тавсия медиҳанд, ҳар як шахс бояд 10% даромадашро барои ояндааш ҷудо намояд. аз гирифтани қарз даст кашед, ҷадвали хароҷот ва фоидаи ҳаррӯзаатонро тартиб диҳед. чӣ қадаре ки зудтар оғоз кунед, боз ҳам тезтар вазъияти молиявии шумо боло меравад. аммо агар инро рад карда боз ҳам аз пай дарёфти секрети асосии миллионершавӣ гардед, ҳеҷ вақт шумо инро намеёбед. барои он ки секрети асосӣ вуҷуд надорад. секрет дар худи шумост. секрет дар он аст ки шахсони камбағал мақсади асосӣ надоранд, ки дар он худро маҷбур созанд, то ки мақсаду орзуҳояшон амалӣ гардад. агар хоҳӣ ки бой ва соҳиби бизнесҳо шавӣ, пас аз худат оғоз кун, ки ин яке аз секретҳои асосӣ ба шумор меравад.